امروز اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар вазифаҳои роҳбарикунанда дар сохторҳои молиявию бонкӣ, маориф, Академияи миллии илмҳо, кумитаҳои ҷавонон, таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. зимни суҳбат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти сохторҳои зикргардидаро пурра таҳлилу баррасӣ намуда, аз роҳбарони навтаъин гардида барои фаъолияти боз ҳам самараноку сифатноки сохторҳои мазкур масъулияту иродаи қавии роҳбариро талаб намуданд. тарбияи ҷавонони соҳибкасбу баландихтисос аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, дар ин замина тадбирҳои муассир амалӣ шуда истоданд, иброз доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар такя ба нерӯи созандаи ҷавонони Тоҷикистони соҳибистиқлол ва омода кардани мутахассисони дорои донишу малакаи ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои муассисаҳои байналмилалии молиявию иқтисодӣ мо метавонем дар оянда рушди устувори давлати худро таъмин намоем, таъкид карданд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. баландбардоштани сатҳу сифати таълим дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии мамлакат, таваҷҷӯҳи зарурӣ ба забономӯзӣ ва интихоби дурусти касбу шуғл, интихоб ва тарбияи кадрҳои ҷавон дар зинаҳои гуногуни илм, дастгирии олимони ихтироъкору навовар, ислоҳот дар сохторҳои институту пажӯҳишгоҳҳои Академияи миллии илмҳо, алоқамандии илм ба истеҳсолоту ихтироот, ҳарчи зудтар таъмин намудани шароит барои пурра гузаштан ба низоми пардохти ғайринақдӣ, иқтисоди рақамӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ ба иқтисодиёти мамлакат аз мавзӯъҳои асосии суҳбат буданд. роҳбарони намояндагии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО, бонки ҷаҳонӣ ва фонди байналмилалии асъор дастуру супоришҳои мушаххас гирифтанд. барои Тоҷикистони соҳибистиқлол мутахассисоне лозиманд ки баҳри пешрафту рушд, ақлу заковат, маҳорат ва ҳастии худро дареғ надоранд, таъкид намуданд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фарҷоми мулоқот. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Холиқзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Холиқзода ҳоким Ҳикматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Толибзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Толибзода Фирдавс Назримат бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Салимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Салимзода Алиҷон Абдуҷалол бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Шарифзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифзода Фирӯз Ҳумдин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон
آزاد کرده شود. فرمان مذکور برای تصدیق به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امومالی رحمان شهر دوشنبه 16 январи سال 2024. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره از وظیفه یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسئله‌های رشد اجتماعی و رابطه با جامعه آزاد نمودن نصرالدین زاده مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم. نصرالدین زاده امامعلی سیف‌الدین با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسئله‌های رشد اجتماعی و رابطه با جامعه آزاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 16 январи سال 2024. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره از وظیفه پرزیدنت اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان آزاد نمودن رحیمی فرهاد مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم. رحیمی فرهاد با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه پرزیدنت اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان آزاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 16 январи سال 2024. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 16 январи سال 2024 درباره از وظیفه رئیس کمیته جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد نمودن رحمانزاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند رحمانزاده عبدالله قربانعلی با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه رئیس کمیته جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 16 январи سال 2024 درباره از وظیفه رئیس کارخانه واحد دولتی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک آزاد نمودن اکرامی. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند اکرامی سیراج‌الدین سلام با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه رئیس کارخانه واحد دولتی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک آزاد کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 16 январи سال 2024 درباره از وظیفه رکتور دانشگاه ملی تاجیکستان آزاد نمودن خوشوقت‌زاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند خوشوقت‌زاده قابلجان خوشوقت با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه رکتور دانشگاه ملی تاجیکستان آزاد کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 16 январи سال 2024 درباره از وظیفه معاون یکم رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان آزاد نمودن میرزا. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند میرزا خورشید فیض‌الله‌زاده با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه معاون یکم رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره معاون یکم سروزیر جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن خالقزاده مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم. خالقزاده حاکم حکمت‌الله معاون یکم سروزیر جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. فرمان مذکور برای تصدیق به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 16 январи سال 2024. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره رئیس بانک ملی تاجیکستان تعیین نمودن طالبزاده مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم. طالبزاده فردوس نظریمت رئیس بانک ملی تاجیکستان تعیین کرده شود. فرمان مذکور برای تصدیق به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 16 январи سال 2024. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره معاون یکم رئیس بانک ملی تاجیکستان
таъин намудани Шарифзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифзода Фирӯз Ҳумдин муовини якуми раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин намудани икромӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. икромӣ Сироҷиддин Салом муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон таъин намудани Хушвақтзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Мирзо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзо Хуршед Файзуллозода директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ёрдамчии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа таъин намудани Раҳмонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ ёрдамчии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа таъин карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи намояндаи доимии ҷумҳурии тоҷикистон дар назди Созмони Милали Муттаҳид оид ба масоили маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО таъин намудани Раҳимӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳимӣ Дилшод Камолзода намояндаи доимии ҷумҳурии тоҷикистон дар назди Созмони Милали Муттаҳид оид ба масоили маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 январи соли 2024 дар бораи раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҳимӣ Фарҳод. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳимӣ Фарҳод раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 январи соли 2024 дар бораи раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Гулаҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Гулаҳмадзода Зулфиқор Аҳмад раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 январи соли 2024 дар бораи раиси корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон Амонатбонк таъин намудани Салимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Салимзода Алиҷон Абдуҷалол раиси корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон Амонатбонк таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 январи соли 2024 дар бораи ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон таъин намудани Насриддинзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Насриддинзода Эмомалӣ Сайфиддин ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шоназаров Содиқ Ашурович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Сироҷзода Сайфиддин бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муқими Сабоҳат Амин бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Саидзода Исфандиёр Искандар мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Саидмуродзода Хурсанд Абдуваҳоб мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Холиқзода Ҷонибек мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 январи соли 2024.